чорабинии тантанавӣ барои гусели ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар шаҳри Турсунзода баргузор гардид. дар рӯзи аввали давати баҳории наваскарон дар ин ҷо ҷавонони болангу номуси минтақа бо хоҳиши худ ҳозир гаштанд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, комиссарияти ҳарбӣ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва волидайни даъватшудагон дар ҷамоати тантанави иштирок ва суханронӣ намуданд. қайд карда шуд ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хеле ташаккул ёфта аз ҷиҳати таъминоти моддию техникӣ, қудрату маҳорати ҳарбӣ ва интизоми ҳаёти шахсӣ нисбат ба солҳои пешин фарқияти зиёде дорад. артиши мо имрӯз истиқлолият ва тамоми ҳастии Тоҷикистони азизамонро сарбаландона ҳифз менамояд ва барои ҳар ҷавонмард боиси ифтихор аст ки ҳамчун сарбоз дар сафи артиш қарзи шаҳрвандиву ҷавонмардии худро адо намояд. 150 нафар дар курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагӣ таҳсил карданд. таҳсилро ба идмон расонидан имрӯз бошад шаҳоданомаи ронандагиро гирифтанд. дар ҷамоатҳои деҳот ва раисҳои ҷамоат, сардорони мизоҳи ҳарбӣ, намояндаҳои комиссарияти ҳарбӣ вохӯриҳо гузарондем. шаҳрвандонро бурда дар қисмҳои ҳарбӣ вохӯрӣ гузарондем. бо сарбозоне ки дар қисми ҳарбӣ хизмат доранд, шароити хизмати ҳарбиро дидан дар хеле хуб мебошад. хизмат кардан ба ватан аслан хизмат кардан ба падару модар ва бародарону хоҳарон аст, зеро ватан ва миллат ду рукни муқаддасест ки бидуни онҳо ҳеҷ фард сари баланду ифтихори инсонӣ дошта наметавонад. бояд гуфт ки имрӯзҳо садҳо нафар фарзандони бонангу номуси шаҳри Турсунзода дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ адои хизмати мо дар ватан менамоянд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ варзишгарон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода барномаи рангинро пешниҳоди меҳмонону даъватшавандагон намуданд. ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳри Турсунзода низ барномаи консертиро барои гусели наваскарон намоиш доданд.